ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. Дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, субҳи рӯзи сешанбе аст. Фарзандонамро ба мактаб гуселонида истодам. Ҳамашон ҳолу хуб олуд ҳастанд. Ва дар ин ҷо бошад ман фарш гирифтам. Имрӯз барги ток мепазем барои обед. кашаро барои Настенька тайёр кардам бо себ. Настя ва Ҳасан Ҳусейн ҳоло хоб ҳастанд. ҳозир 10 дақиқа баъд Настяро ҳам бедор мекунам. нақшаҳои имрӯзаи ман бошад, хоҳарони азиз. имрӯз кӯза шӯрбо мепазем, компот мепазем ва ҳамашро ба шумо навор мекунам. марҳамат то охира тамошо кунед. дар ин ҷо бошад компотро пухтам. компот бо олу, себ, клубника яъне қулфинай, смородина ва дар охир камтар лимон ва пудина медозам. дар ин ҷо бошад кӯза шӯрбо тайёр мекунем. барои ин ман аввал ҳамаи гӯштҳоро партсион мекунам, яъне майда мекунам, мешӯям ва баъдан ба об медозам ба даруни каструл. 1 маротиба меҷӯшад. пурра он обашро мепартоям ва ана ҳамин хел партсиони ба кӯзачаҳо медозам ва баъдан ба болояш оби ҷӯшидагӣ мерезам. мумкин шумо савол медиҳед, ки барои чӣ ман меҷӯшонам гӯштро аввал. барои он ки хафи гӯшт барояд ва бульёнаш барои ҳамин хел соф прозрачный шуданаш ҳамин хел ман ҳамин тарз тайёр мекунам. дар ин ҷо бошад гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд қуқ кардагӣ ва гӯшти мурғ аст. ҳамаашро хеле ки гуфтам медозем ба даруни кӯза ва баъдан пиёз, сабзӣ, нахуд, мурч, намак медозем ва оби ҷӯш мерезем ва дар муддати 2 соат дар духовка мепазад. дар ин ҷо ман барои ба шумо нишон додан анами хел ҳамашро аз наздик нишон дода истодам. маззааш беҳад болаззат мешавад дӯстони азиз. ҳатман бо ана ҳамин тарз тайёр кунед. ва боз 1 донагӣ помидор медозем. помидор аз хотирам баромадааст гуфтан. ва баъдан дӯстони азиз пешакӣ нахудро ҳам мепазем барои он ки хафаш бисёр нашавад ва 1 қошуқи нахуд ҳам медозем. тамошобинони азиз, ин голубцае ки модарам тайёр кардан бинед бо барги ток ва капусткати, карамкати. ана бинед дарунаш фарш ва биринҷ, сабзӣ карда беҳад болаззат шуда ба фикрам. ҳоло шӯрбои мо қариб тайёр шуд. ҳоло бошад болгарӣ ва кабутӣ медозем ва ним соати дигар дар духовка меистад. баъдан тайёр мешавад. ана хоҳарони азиз, дар ҳолати тайёрияш бениҳоят болаззат мешавад. ҳатман бо ана ҳамин тарз шумо низ тайёр кунед. дар ин ҷо бошад компот пухт ва ба ин зарфи шишагӣ гирифтам ва ба дарунаш 1 дона лимонро майда кардам ва пудинаи ях кардагӣ буд. замороженный пудинаро дохтам. پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفید
دیدم خوشگلم ارمان ندارم گر ببینم وقتی تو. тамошобинони азиз, имрӯз бошад посилкаи ман омад. Ман аз канали Зайнаб Лайф аз распродажа курта заказ карда будам. Марҳамат, абзорашро бинед. Ана ин куртаҳоро 1000 рубли заказ кардаги будам. Сифаташ бениҳоят ба ман писанд омад. дӯстони азиз, шумо низ аз ҳамин Зайнаб харидорӣ кунед, пушаймон намешавед. куртаи остинҳояш дароз бо шимаш анами хел стили спортивный аст. качествоаш як бори дигар такрор мекунам, дар дараҷаи олӣ аст. курта размери 50 аст, дар ду тарафаш разрез дорад. якум курта ин буд. ана ин бошад куртаи дуюм аст. бениҳоят ин ҳам ба ман писанд омад. дар ду тарафаш карман дорад ва замочек дорад. тамошобинони азиз, дар ин ҷо ғайрат мева ва сабзавот овардааст. помидор, лимон бошад. модарам то омадани ман ош пухтанд. бачаҳо ужин карданд. тамошобинони азиз, ҳоло мехостам абзори харидҳоро ба шумо нишон диҳам. ана ин қандро ман аз Валберис заказ кардам. 250 грамм. ана ин қандро аз Валберис заказ кардам. 77 рубл. мумкин савол мешавад ки барои чи аз Валберис заказ мекунам. ба хотири он ки ин хел қанд дар магнит ва пятерка ман надидам. бачаҳо беҳад дӯст медоранд. як дона барои проба заказ кардам. агар свежи бошад, мақбул шавад, боз аз Валберис аз ҳамин қанд заказ мекунам. ҳам нархаш ҳам он қадар қимат нест. баъдан барои Настя аз ана ин нарезка заказ кардам. бутерброд мекунам, говядина. ана тамошобинони азиз, дар ин ҷо печени гирифтам, банан, себ бисёр дорем, банан ва мандаринро боз гирифтам ва шир харидам, шир дунамуд. ана ин тетрапакете ки бисёртар меистад 4-5 рӯз. ин бошад свежи, бояд 2-3 рӯз ба хӯрем ҳамин ширро. дар ин ҷо бошад 2 дона сиворатка гирифтам. ман бо сиворатка блинчик мепазам. рецепташ дар канали мо ҳаст. беҳад блинчикҳои воздушный мешавад бо сиворатка. 1 дона майонез гирифтам, маргарин барои выпечка, ширини камтарак, вафли, қанд кам гирифтам ва 1 дона творог свежи барои коктейл тайёр мекунам, сметана, аз ана ин хел фруктово-ореховый смесь гирифтам. баъд дӯстони азиз, аз ана ҳамин ролтон бульон приправа куриный с пряностями ҳатман харидорӣ кунед. беҳад супро болаззат мекунад. баъд аз ана ин разовый суп гирифтам. ин вақте ки баъзе ҳолатҳо мешавад, ман дар хона нестам, Настенька худаш метавонад тайёр кунад ҳаминро. бачаҳои ман дӯст медоранд ҳамин хел супҳои лёгкиро. баъд аз нахуд харидорӣ кардам. пагоҳ хона меҳмон мебиёяд, дар духовка шӯрбо мепазем ва ҳатман ба шумо рецепташро навор мекунам. модарам мепазанд шӯрборо бо нахуд, бо гӯшти қоқ кардагӣ. беҳад болаззат мешавад. ана дӯстони азиз, ҳамин буд хариди имрӯзаи мо. дар ин ҷо бошад мувофиқи талаби фарзандонам такроран рогалик пухтам. рецепт дар канала мо ҳаст. бениҳоят осон ва болаззат аст. метавонед бубинед. тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад ман лимонҳое ки дар ящик буд, вайрон шудагиашро бурида партофтам ва дурусташро намихел мондам, буридам, намихел заморозит мекунам. вақте ки компот мепазам ё ки выпечка ягон намуд, бо ҳамин лимон истифода мебарам ва ба дарини компот ҳам имрӯз ман ба шумо нишон додам чӣ гуна ман лимон медозам. беҳад маззаи аҷоиб медиҳад лимон ва мята, чӣ мешавад, мята, пудина, лимон кати пудина, беҳад компоташ болаззат мешавад. пудина замороженишам, қоқ кардагишам беҳад маззаи аҷоиб медиҳад. анамихел бо анамин тарз шумо низ проба кунед, беҳад болаззат мешавад. компотро ман аз вишня, смородина,
клубника ва нами лимон духтам ва пудинаи заморожендаги ҳар ду вазат шуд. ба ҳамин хотир ҳамин хел тайёр мекунам ман. ана бинед ҳамин тарз лимонҳои свежӣ бошад барои чой. майда кардам, калонтар кардам барои он ки калонтар майда кардам барои он ки аллакай соат 1 шаб шуд. дӯстони азиз, бачаҳо хоб кардан аллакай ва калонтар майда кардам то ки имрӯз бениҳоят корам бисёр шуд. мехоҳам ки барвақттар хоб кунам. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамонро ба охир мерасонем. дӯстони азиз, ин помидорро ҳозир ман инро ҳам ба морозилник медозам. дудонагӣ седонагӣ ба намихел зирбак ва шӯрбо медодам. маззаи авқотро болаззат мекунад. ҳамин хел дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамонро ба охир мерасонем. то наворҳои оянда доимо сарбаланд бошед, хонаобод бошед, тансиҳат бошед ва ҳамавақт ҳамаи мо мусофирон дар паноҳи худованди меҳрубон бошем.